дар доираи чорабиниҳои оперативии кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохили 2 дар ноҳияи рӯдакӣ бадахлоқӣ боз як нафар ба ном муллоро ошкор намуданд ки усулҳои гуногуни сеҳру ҷодугарӣ ва дуохониҳои динӣ услуби хизматрасониҳои ӯ ба аҳолӣ мебошад. шаҳрванд Касиров Таваралӣ соли таваллудаш 1955 истиқоматкунандаи деҳаи Сангтудаи ноҳияи рӯдакӣ боварии мардум ба дину шариатро манбаи даромад ҳисобида ба фаъолияти ғайриқонуние чун гарму хунук кардани муносибатҳо, фолбинӣ ва дигар хизматрасониҳои динӣ машғул буд. ҳамчунин бо суистифода аз боварӣ ва эътиқоди динии занону бонувони хурофотпараст иҷрои ҳаракатҳои шаҳвонию бадахлоқӣ амали ноҷавонмардонаест ки мақомоти милитсия Касиров Таваралиро гумонбар ҳисобида ҳангоми анҷоми чунин амалҳо дар ҳудуди ноҳияи мазкур дастгир намуд. омад хӯчахонум зад аммо ай тарс ҷина ҳами дуое ки медонистум ҳамаро хондумшона ҳамин вазалина барое ки касалӣ кундои синош молдем дар шикамаш молдем дар ини зери нофуш дар чокдаи тараф шикидем ҳама ҷо шакидем кори шидагӣ шид иҷа ягон чизе ки дар пешони кашидагӣ буда во тақдири илоҳӣ ҳамин қа пушаймону ки ай замин то осмон замин ба кафа ма бидрому мара ҳеҷ кас набинад. Вобаста ба шахсияти боздоштгардида гуфтан ба маврид аст ки номбурда маълумоти динӣ надошта 14 маротиба зиёрати хонаи худо кардааст ва як муддат дар деҳаи Сангтуда ба ҳайси имомхатиб фаъолият намудааст. ҳамзамон бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон яъне бо ҷурми қалобӣ суд шудааст. зиёда аз 530 нафар ҳоҷиёнро бояд ҳаҷ мебурданд. ба сабабе ки натонистам бурдам 1,3 млн. ҷамъ шуда буд. суроғ додан 3 нафара 12-13 зиндон карданд. ман дар ҳамин ҳаётум 2 бор зиндон шудагим ва зиндон буромадагим қариб 14 бор ҳаҷ рафта омадагим. аз рӯи далели ошкоргардида барои каҷрафторию бадахлоқӣ нисбати ин нафари рӯзгордида маводҳо ҷамъоварӣ шуда тафтишот идома дорад.